Салом алейкум, ҳамватано. Мо ин қати дӯсто ҳамватано омадем падари хувайдоро дар барш бестем. Барои ами суд Московская област имрӯз суд дорад хувайдо. Дар диюм ами ки мо дина як шӯхӣ кардем дар тай як арчаки истоди зад амон мурғи моро ва нони ман хурд. Як шӯхӣ буд байни ҳамдигар. Ман намедонам киё ира гирифтан дар шабакаҳо тақсим кардан. Ман дар иззатамон ягон бадӣ ягон чӣ надорам. Вай ман нон намаки вайра хӯрдам. Хизматҳои вай дар ман расидагӣ аст. Агар ки бародаро моро ғалат фаҳмиданд, ҳар хел ақурат, дашноб, ҳар чизое кардану, ман манзурум ин набуд ки ман тӯҳмат кунам иззатамонро барои як нолано. Ташаккури зиёд. Агар шумо гуфтанӣ бошед, агар ҳамватано ге набошед, бародаро барои муҳоҷирон мегӯфт ки барои фарзанди миллат кӯшиш кунем ки ақаллан иштирок кунем. Ин митинг нест. Ин фақат барои як ҳамдардӣ барои як бародарам дастгирӣ барои фарзанди миллат местем. Барои митинг нест. бачаҳои муҳоҷирин дастгирӣ кунем ки ҳамин одамкаш ҳаққи худша бигира, суди справедливӣ шавад. На ин ки фарзанди миллата чӣ кунам. Барои фарзанди миллат мо барои поддержкаи падари ҳувайдо омадем, барои хоҳармо ки поддержкаш кунем. имрӯз рӯзи вайзбинӣ дар бараш бошад. Дигар бародаро биён биён дар бари бародартон бошед. ин рӯз дар сари ҳама метавона бошад. салом.